салом алейкум, бо шумо ҳастам хушинос Ширин Иброн ва имрӯз як мавзӯи бениҳоят муҳимро ман ба шумо, як навигарии бениҳоят муҳимро ба шумо мерасонам. Шумо бо диққат ҳамин видеоро аз аввал то охир гӯш кунед. Ман ба забони ӯзбекӣ ва тоҷикӣ мефаҳмонам. Метавонед ки ин видеоро ба дигарон фиристонед ва дигарон истифода баранд. ба шумо гуфтаниям ки пештар ҳам ман чунин видео карда будам ки дар бораи додани удостоверение ба шаҳрвандоне ки дар Русия зиндагонӣ доранд, ба шаҳрвандони хориҷӣ. имрӯз боз ман пурратар ба шумо мефаҳмонам. яъне ин баромади ман ба киҳо дахл дорад? Ба нафароне ки умуман ҳуҷҷат надоранд ва дар Русия зиндагонӣ доранд. барои ҳамин бо диққат гӯш кунед ки ба киҳо дода мешавад ин удостоверение, кай дода мешавад ва то охири видео гӯш кунед. яъне ки июли 2020 сол ин масъаларо бардошта буданд дар Госдума ва боз 26 январ 2021 сол ин масъаларо боз матраҳ карданд дар Госдумаи Давлати Федератсияи Россия. боз дирӯз 9 феврал анамин масъаларо яъне ки матраҳ карданд дар бораи додани удостоверение ба нафароне ки яъне ҳуҷҷат надоранд. киҳо масалан? ҳозир ман пурра ба шумо мефаҳмонам. яъне ки суди конститутсионии Федератсияи Русия соли 2016 сол қарор бароварда буд ки нафароне ки дар Русия зиндагонӣ доранд, ягон намуди ҳуҷҷат надоранд, онҳо бояд ба дигар давлатҳо яъне ки депортатсия видварени ё ки ихроҷ нашаванд, равон карда нашаванд маҷбурӣ. суди конститутсионӣ ин қарорро соли 2016 бароварда буд ва ғайри ин ҳаминро боз гуфтаниям ки ин ки боз 3 марҳила ин масъала баррасӣ шуд ва марҳилаи охирон 9 феврал баррасӣ шуд. дар Госдума яъне ки ин лоиҳа қабул карда шуд ва қабул карда шуд ки нафароне ки агар ҳуҷҷат умуман дар Русия надоранд, айни ҳол зиндагонӣ доранд, ё ки нафароне ки суд шуда буданд дар Русия аз маҳбас баромадан умуман ягон ҳуҷҷат надоранд, ё нафароне ки дар спецприёмникҳо ҳастанд умуман ҳуҷҷат надоранд, ё ки нафароне ки то соли 91 паспорти СССР доштанд ва баъдан дар ҳамин Русия омада зиндагонӣ карданду баъдан соли 2002 то соли 2002 паспортҳои онҳоро маҷбуран гирифтанд. онҳо айни ҳол на шаҳрванди Русия ҳастанд, на паспорти Русия доранд ва на дигар давлат, умуман беҳуҷҷат ҳастанд, дар асоси шаҳодатномаи таваллуд зиндагонӣ доранд. чунин инсонҳо зиёд ба ман муроҷиат карданд. ман медонам ки ҳастанд нафароне ки то ҳол дар даст паспорти СССР доранд ё ки ба воситаи шаҳодатномаи таваллуд зиндагонӣ доранд. ана ҳамин баромади ман ба чунин шаҳрвандон дахл дорад ва ҳаминро гуфтаниям ки ҳамин хел шаҳрвандон дар оянда ҳамин хел удостоверение мегиранд. ман якчанд моҳ пештар дар бораи ҳамин удостоверение як видео карда будам. метавонед он видеои пештарро бинед. ана ин видеои имрӯзаам бо низ дар бораи ҳамин удостоверение аст. дар назар аст ки рӯзҳои наздик яъне ҳамин лоиҳае ки Госдума қабул кард, президенти Русия имзо мемонад. баъди имзо монданаш ҳар як шаҳрванде ки дар ҳамин Русия зиндагонӣ дорад беҳуҷҷат аст, метавонад ки яъне ки ариза пешниҳод кунад ба МВД Русия ба воситаи электрони почта ё ки ҳамин хел хатӣ пешниҳод кунад, пурра дар бораи худаш шарҳ диҳад, нависад. хоҳем нахоҳем дар ҳамон архиви МВД, дар бойгонии МВД маълумот дар бораи ҳамаи мо ҳаст ва боз шумо хатӣ ариза пешниҳод кунед ва тезтар соҳиби ана ҳамин хел удостоверение мешавед. ва ба шумо гуфтаниям ки нафароне ки ана ҳамин хел удостоверение дар оянда мегиранд, муддати 7 рӯз бояд дар қайд, дар регистратсия монанд ва баъдан онҳо ҳуқуқ доранд ки кор кунанд дар Русия. ғайри ин нафароне ки ҳамин хел удостоверение мегиранд, баъди ҳамин қайд мондан, регистратсия кардан, ҳуқуқ доранд ки ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани РВП супоранд. ҳатто баъди РВП гирифтан баъд вид на жительство, баъдан гражданства, ҳамин хел паспорти Русияро доро мешаванд ва шаҳрванди Русия мешаванд. барои ҳамин ба шумо гуфтаниям ки вақте ки лоиҳаро дар Госдума қабул карданд, ҳатман сарвари давлат низ имзо мегузорад. вақте ки имзо гузошт ва баъди 180 рӯз ва қувваи қонунӣ медарояд. аммо шумо вақте ки огаҳ шудед ки ҳамин имзо гузошт президенти Русия, дарҳол ариза пешниҳод кунед ба МВД Русия, чунки аризаҳо бисёр мешаванд ва сафи аризасупорон бениҳоят зиёд мешавад. як ба як онҳоро месанҷанду ба онҳо удостоверение метиҳанд. дар ин удостоверение сурати шумо мешавад, ному насаби шумо мешавад, рӯзи таваллуди шумо мешавад ва яъне ки ин ҳамчун як паспорт мешавад ки ба монанди паспорт ки ҳама чиз дар дохили ин мешавад. шумо бемалол дар Русия метавонед гаштугузор кунед, кор кунед, зиндагонӣ кунед.
ва ғайри ба шумо фаҳмонданиам ки видеои пештараи манро бинед дар бораи ин дастарини бо ман баромад кардам пурратар ва ғайри ин нафароне ки инро мебинед ҳатман падилитса кунед ба воситаи телефон, чунки на ҳама ютуб, одноклассник, фейсбук, мессенҷер дорад. Нафарони зиёд яъне ки фақат ҳамин телефона истифода мебаранд, ватсап имо. хуб мешуд ки ба дигарон падилитса кунед, яъне хабари муҳим ва фоиданокро ба нафаре расонед. ин ҳам як садақа мешавад, чунки зиёд инсонҳо дар Русия беҳуҷҷат ҳастанд, бедокумент ҳастанд. инро хеле хуб медонед. мана имрӯз рӯзе фаро расид ки ба саволҳои шумо ман ҷавоб дода истодам. зиёд саволҳо медодед. ана ҳамин беҳбудӣ дар оянда барои шумо мешавад ва истифода баред, то ки дигарон низ истифода баранд. азиз ӯзбек дӯстлар, мана шу 9 февралда гостумата шунақа лоиҳа пешниҳод булди ки яқинда ким Россияда умуман ҳуҷҷати ёк, документи ёк, ёки спецприёмда ҳуҷҷати ёк, документи ёк, ёки турмага утурган чиқган умуман ҳуҷҷат документи ёк, ёки СССР паспорту буган, Россияда яшаган, ундан кен паспорт омаган. мана шу сабаблар билан келажагда мана шунақа удостоверение беради Россия. шу удостоверение қандай олади, қачан олади, ӯшани ман тоҷик тили билан гапирдим, аммо ӯзбек тили билан марҳамат комментарияга саволингизди ёзсаларинг, яна мен комментариягам ӯзбек тили билан ёзаман, силар кӯриб шуни истифода қилинглар. аммо силардан хоҳишим шу ки бошқаларга падилитса қилинглар телефонлар билан, то ки кӯп кишилар Россияда юрибдилар, уларду ҳуҷҷатлари ёк. o'sha uchun kommentariyaga man o'zbek tili bilan yozaman, shuni o'qib boshqalarga yuboringlar. Hamvatanon, agar xo'yaki navigaриҳо рӯз ба рӯз бар шумо сари вақт раса, марҳамат, яъне ки обуна шавед, подписат кунед, тамоми навигариҳоро сари вақт мебинеду гӯш мекунеду истифода мебаред. Агар хоҳласаларинг ӯзбек дӯстлар ки ҳама янгиликлар силарга тезроq борсон, марҳамат аъзо булингlar каналга, силарга ҳама янгиликлар боради истифода қиласizlar. Саломат бошед, саломат булингlar.